ҳизби сотсиал-демократи қирғизистон дар интихоботи парлумонӣ пирӯз шуд ва ҳаққи ташкили ҳуккумати эътилофиро ба даст овард. Комиссиони марказии интихобот рӯзи 5 октябр гуфт бар асоси шумориши аксари оро ҳизби сотсиал-демократи қирғизистон 27.5 дарсади раъи мардумро ба даст овардааст ва ҳизби отаҷурд ва ё меҳан 20 дарсади ороро соҳиб шудааст ва дар мақоми дуввум қарор дорад. дар маҷмӯъ 6 ҳизби қирғизистон барои ворид шудан ба парлумони дорои 120 курси раъи кофӣ ба даст овардаанд. суҳбати имрӯза дар ҳамин бора аст ва бо Венера Ҷуматаева, мудири бахши қирғизии Радиои Озодӣ. Венера, натиҷаи интихобот ки маълум шуд, ҳоло кадом ҳизб чанд курсиро дар парлумон ба даст меорад? Вчера, в воскресенье, сразу после закрытия избирательных участков, буквально через... рӯзи якшанбе баъди хотима ёфтани райдиҳӣ пас аз 30 дақиқа натиҷаҳои интихоботи парлумониро эълон карданд. чунки райдиҳӣ бо низоми электронӣ ва биометрӣ сурат гирифт. чунин шеваи райдиҳӣ дар қирғизистон ва тамоми минтақа бори аввал аст ки ба кор мебаранд. маълум шуд ки 6 ҳизби қирғизистон бо роҳбарии ҳизби сотсиал-демократ ки ҳизби раиси ҷумҳур Алмусбек Отамбоев ба ҳисоб меравад, ба парлумон роҳ ёфтанд. ҳизби сотсиал-демократ 38 курсиро соҳиб мешавад, ҳизби отаҷурд ва ё меҳан 20 курсиро ба даст меорад ва бақияи ҳизбҳо ҳар кадом дар парлумон 10 курсӣ хоҳанд дошт. ба 8 ҳизб муяссар нашуд ки ба парлумон роҳ ёбанд. нозирони созмони амният ва ҳамкории Аврупо ва дигар нозирони байналмилалӣ рӯзи 5 октябр гуфтанд ки интихобот дар Қирғизистон одилона ва дар шароити рақобати сахт баргузор шуд ва ҳеҷ масъалае вуҷуд надошт ки машрӯияти интихоботро зери суол барад. бар асоси қонун ҳизби пирӯз дар интихобот бояд то чанд рӯз ҳуккумати эътилофиро ташкил кунад? ба гуфтаи комиссиони марказии интихобот дар райдиҳӣ тақрибан 60 дарсади райдиҳандагон расман сабт шуда ширкат карданд, яъне 2,700,000 нафарро сабти ном карданд ва тақрибан 1 миллион нафари дигар аз интихобот дур монданд. комиссиони марказии интихобот рӯзи 5 октябр гуфт ки натиҷаҳои ниҳоии интихобот охири ҳафта рӯзи ҷумъа ва ё шанбе рӯзҳои 9 ва ё 10 октябр эълон мешавад. баъди 2 ҳафта тамоми ҳизбҳои ки ба парлумон роҳ ёфтанд бояд рӯйхати вакилони худро пешниҳод кунанд ва охири моҳ парлумони нав бояд барои баргузор кардани аввалин ҷаласа ҷамъ шаванд. интизор меравад ки ҳизби сотсиал-демократ ҳаққи ташкили ҳуккумати эътилофро ба даст меорад, чун бештар аз ҳама дар парлумон курсӣ дорад ва ҳизби тарафдори раиси ҷумҳур ба ҳисоб меравад. ташаккур. Венера Ҷуматаева, мудири бахши қирғизии Радиои Озодӣ суҳбат мекард.